Салому алейкум бародарони азиз. Дар шаҳри Самара каршка, пиёз, сабзи, свекла, капуз ҳама чи ҳастак бародаро. Номро дар он тай видео навистагиянд. Ҳакадми шаҳре миёе бародаро. Биё ҳами рақамо занг зане. Иншоалло ки ҳама чи арзу мекунем, метиҳем. Боз ина видеоро мемонем тамошо кунем бародаро. Бо худо хоҳад скидка дора. Айнуми санди 91 гап зане. Я рубл, 2 рубл бо иншоалло ки арзу мекунанд. Неки фақат занг зане биё ҳами газело хати будам гире. Ҳама чи ҳастак бо рӯи ҳалолай. Бо рӯи хушрӯй ҳами мақсад иншоалло ки дар савдо мераванд. Худо хоҳад гарм кайс аст. Уҷе сар мешавад. Зинда боше бародаро. Ассалому алайкум бачо. Ина Саймуддин 91 акамон карочи ина сабзи ва пиёз, картишка ҳама чи карочи дастқал ҳастай. Акай Саймуддин нақ сабзи чанд сумай? 15 сумай бародар. И фасовка карги уже 25 кило карги. 13 сумай. Пиёз? Пиёз сумай бародар. Дар хиди Самара бу. Иншоалло ки бо ҳами занг зане айни мо гап зане бо арзу мешавад. Скидка мешавад. Уна бо брат чора сумай. Хай ҷака ҳама чи аст акай Саймуддин? И ҷака мақсад ки Наи чорни редка чанд 25 сумай? И чорни редка, наи редкаш 25 сум. И 12 сумай. Бо арзу мешавад. И 10 сум. Карчка аса 10 и 12 сумай. Ҳамаш фоида айни мо бо газен иншоалло ки скидка дора номро дар тая видео навистагиянд. Ай кадом шаҳр вохи ҳамиҷа кaro ҷамъ роша кудан. Ина айҷа чия ака? Редкаи зелён яй? Редкаи зелён акай Саймуддин? Наи чи чанд сумай наи репа? Репа 25 сумай ишаму? Ишам 25 сумай. Ярдеш 25 яны? Ина чотка омадес аст ака. Илоҷ бор кune. Ина 10 палета бор кune ира Ульянск мебарам Ульян. Ай уҷа чи ай? Бо ай ускар дига ай камтар дига. Амон бошад бо менам баша чи мегирем. Брат чоят биёр ки чоя брам биёрам. Бра ки Фуршаҷон чой бибиё. Берайса. Бра. Нависти шу. О амаш навистагиам уна боша камера ки бина. Ина ҳама чиза охи камера каем дига ягон чи нест акай. Биё далача сёмкат кунам? Небора на. Ина охи хай репа пепа ҳама шаст ина. Хай пиёзора гуфтем сеношна. Сабзира гуфтем падон задаги чотка 25 кило каргай. Пасовка кадаги. Фирма и Ульянск мера. Короче, бо ҳами Самара дем да. Онам чи биёнда бародаро. сотачу бакун. Биё ҳай кагани борш. Борш кунем. Чоя гирам муанна. Чоя ова. Чоя мулози дози ёша чикнем. Чоя мехирем иншоалло. Алло. Хабе ҳами карайх ман бигирем бо наган карайх чана гирифтааст. Бисмиллоҳирраҳмонирраҳим. Хай ман ёра боркан гирем майда. Хай чоя чика агане иншоалло ина муноз бор кунем миём. Давай бар борш. Бар борш ки барш. Ина бародаро сабзира бор кайсен дами фура. Иншоалло ки ина свеклашани ҳаст. Не шогирди навай. Ой дидан. Не бародар ва кара ина бор мена иншоалло ки роҳи кайсем худо хоҳад мешавад. Бо клиентҳо хай занг бизане иншоалло бо айни мо гап зане худо хоҳад бо арзу мешаванд. Я рубл 2 рубл арзу мекунем скидка дора. Ина зелинай. О. Короче склад мода иншоалло ки ҳама чи ҳамун рақамо занг бизане дар тай видео навистагиянд. Газа ҷо. Клиентҳо иншоалло ки рафта омоаесанд биё. Ина пиёзи. Пиёзи Волгограда. Ҳамаи ғарибачаҳода барори кор вақти фақат Гап не боше. фақат намозошона 5 вақт кунанд. Падар модарро хомӯш накунанд. Аллоҳ хомӯш накунанд. Боше, саломат боши. Бар борш ки пиёза пиёза бор кунем бо. Ина бародар на бурда. Уста кара уста осторожно. Ина савзиш.
тапидагия дастклад карочи насиб кабошад 10 рӯз пас худо хоҳад берун мебурем дар берун савдо мешавад ина пиёз азиз задаги аст 13 сумай пиёз ай бародарои азиз чиқале ки гуфтем мамо хел зинда бошед пиёзи қазоқистон ай ина бидрои тамошо кунед 5 та фура фаҳмидӣ 5 та ина қатора истодагиам ҳама маймёро ози насиб ка бошам мефурем дар складон мемонем уже гарм кайс аст иншоллоҳ ки савдо мебурем худо хоҳад инҷара дидаги ин бияр нишона кунед ин база сеюм база самара ина дар болои ӯ мебуред тамошо менам маҷора мебинед